ассалому алайкум дӯстони азиз, салом ба ҳама мардами сарбаланди тоҷик, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза бо дарохости зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем ки қисми дуюми навори Toyota Camry-ро ба навор бигирем. Аз ҷумла Camry 1, 2, 3, 4, 5, 6 хулас бордро любой маркаи Camry-ро меёбен. Ва дастгирӣ кардани борам фаромӯш накунед. Бордро ҳатман лайкора бизанед. нафарои тол мемонасед, хоҳишмандам дар канал подписаться кунед. Ва бордои азиз, навора боша ногзаронда то охирш тамошо кунед. Беҳтарин навош дага иншоалло мақбултон мешава. рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. бордро масъалаи лайка ҷиддӣ бинед. лайк бениҳоят муҳимаи чанд лайк зиёд шава онқадр мода мотиватсия мешава шитоби ҳаррӯза навор кунем. курсиро бо дӯстон дар рӯи экран мебирояд ва инак мо навора сар мекунем. тамошои бо фароғат ба ҳар яки шумо хоҳонем. бордори азиз, инак навори Camry-ро сар мекунем. ливитола лайкора бизанед ва якум Camry фурӯшимон бордро Camry DXL астай. соли 2007, объёмаш 24, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг сафед, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 89000 сомон. соҳибаш мегӯяд Toyota Camry 2007 лимитед японка, яксола ҳуҷҷат, утилизатсия дорад, ба кабинкаҳо ҷамъ мешавад. климат контрол, старт-стоп, безключевой доступ, задний камера, двутарафа мультирул, штатный монитор Android, пробегаш 76000 қай кардагӣ. алиш нава мешава мегӯяд нархи охироншай. хулоса агар бордро сухона дроз намекунем, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дем Camry-ро ки ман ба шумо пешниҳод мегардонам, Camry 5 мебошад. соли 2016, объёмаш 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг сафед, кузов седан. 5 гибридияи бордро ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 196000 сомон. соҳиби мошин мегӯяд ки Camry вагони гибрид японка, хадавои мотор, коробка созаи гарантияш қатъӣ. фақат ба сум алиш мешавад. суми нақ дар кораи тамом. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед. ногуфта намона бордро ки шумо чӣ намуд мошин лозим мешава, ҳатман дар комментария нависонед. иншоалло дар навори баъдина ҷойгир мекунем. бордро сеюм Camry фурӯшимон Camry CXL 2014 сол, объёмаш 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг сафед, кузов седан, пробегаш 159000 км. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 150000 сомонӣ. соҳиби мошин қай кардагӣ ки мегӯяд Camry CXL гибрид 100% мегӯяд ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷати солона доштаед. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебирояд. марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. марҳама бордрои азиз, чорум Camry фурӯшимон Camry 6 мебошад. соли мошин бордро 2019 сола, объёмаш 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг мокри асфалт, кузов седан, пробегаш 58000 км. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 215000 сомон. соҳиби мошин қай кардагӣ ки мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон расход надорад, яксола тонировка, ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, 4 баллон навай, полный панорама, беспроводной зарядник, полосокопак, радар, датчик боковой, безключевой доступ. короче мегӯяд любой наворота дора, ҳамаш ба талаботҳо ҷавобгӯй. харидор боша мегӯяд занг бизанад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. ногуфта намона бордро ки рақамҳои ватсапи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсапи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. бордрои азизи Camry навбатимон Camry DXL соли 2007, объёмаш 24, сӯзишвориш бензину газ, коробка автомат, ранг сафед, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 89000 сомон. нархи дастрас. соҳибаш мегӯяд мошин срочно фурӯхта мешавад. мошинчаи японка. нашод ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қай кардагӣ нест. рақамҳои соҳибаша барои маълумоти муфассалтар дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт кунед.
бордораи азиз навро идома медиҳем ва дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. 3-4 сота менатои моро қадр кунед, лайкҳои бепла обязательно бизанед, бордуро моро дастгирӣ кунед. Иншоалло моро ддар хизмати шумоем. Ва ин мошини навбатимон бордораи азиз Camry 6, боз Camry 6 барои шумо. Ана солиш бордораи азиз 2019, объемаш 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг сафед, кузов седан. Мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин боша 275,000 сомон. Соҳибаш мега максимални комплектация. Одамои бекор мега беҳуда занг назанед. Нашои ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардагӣ нест. Рақамҳои соҳибаша барои маълумоти бештар дар рӯи навор мемонам. Марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед. бордораи азиз ҳафтум Camry фурӯшимон Camry D 2011, объемаш 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, кузов седан, пробегаш 170,000 км. Мошин бордуро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне Қурған, нархиш 120,000 сомон. Соҳибаш бордуро оиди ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардагӣ нест. Рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ. Марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт намоед. ҳаштум Camry-ро ки ман ба шумо пешниҳод мегардонам бордуро Camry 5 мебошад. Солиш 2016, объемаш 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг сафед, кузов седан. Мошин бордураи азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 191,000 сомон. Camry 5 мақсад гибридиай. Соҳибаш мега мошинча вагон бисёр тозаву озодаи. Ана салон кожаи дутарафаи лифт, мултирул ва мебел, абагирефтидани растамошка ва утилизатсия дорад. дӯстони аз рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. Марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро пурсон шавед. бордураи азиз навро идома медиҳем. навора нок занонда то тамошо кунем. беҳтарин навор шудагӣ иншоалло маъқултон мешава. Camry тенҷа навор кардагием дӯстони азиз. ва ин Camry навбатимон боша бордуро Camry D XL 2010 сол. бахши бордуро Camry Escape дай. Ана солиш 2010, объемаш 3.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг сафед, кузов седан, пробегаш 97,000 ки родной хчай. ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 113,000 сомон. соҳибаш мегӯяд ки Camry D SK тоза Америка 2010 сол. мошинча нот зада, любой намуд пробег карда тайёрай. пробегаш каме бордуро 97,000 км. тонировкаш 2 моҳи дигар муҳлат дора. ҳуҷҷатҳошам 2 моҳи дигар. утилизатсия дора. мотор 3.5, коробка 100%, кондитсионер ях, салон сиёҳ, люк дора, успетка фақат дӯстон. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебуроям. марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт кунед. бордураи азиз навро идома медиҳем ва дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. лайкҳои бепла обязательно бизанед. нафарои тол мемонед. хоҳишмандам подписатсия кунед. ва ин Camry фурӯшимон бордуро 2023 солай. объем моториш 3.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг бошад сиёҳ, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 424,000 сомон. соҳибаш мегӯяд Camry 6 силиндра 3.5 фул 2023 сола. мақсад моҳи июл шайд. автосалон гирифтагии мошин в идеалном состоянии. бордуро рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро аз худи соҳибаш пурсон шавед. бордураи азиз Camry фурӯшимон 2012 сол. объемаш 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг сиёҳ, кузов седан. мошин қарор дорад дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 131,000 сомон. соҳибаш қайд кардагие ки мега мошин дар ҳолати олӣ қарор дора. гибридай. утилизатсия дора. ҳуҷҷати солонарам дора. мотор, коробка гибридаш ҳамаш 100%. мошин мега беҳад экономичнияй. харидори аниқ занг мезанад. мошин сифурӯшна фурӯхта мешавад. дӯстони аз рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. бордураи азиз ахирон Camry фурӯшимон дар навори имрӯза Camry 3 мебошад. солиш 2012, объем моториш 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка автомат, ранг сиёҳ, кузов седан, пробегаш 200,000 км. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 135,000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин бе камудия сифурӯшна фурӯхта мешавад. дӯстони азиз рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар алоқа бироед ва қатъияка саводо кунед.
خب برادرای عزیز به همین نوار امروزه ما به انجام رسید. مثل وقتا دستگیر کرده ما را فراموش نکنید برادرو. حتما لایک رو بزنید، در کانال подписаться کنید، زنگوله کانال پخش کنید که شتوبی هر روزه نوارهای ما بخبر شوید. و نفرایی که ما را تا آخر تماشا کردن در کامنتری در آمده 3 تا 6 زیر کنید و ما میفهمیم که شما را تا آخر تماشا کردید و حتما مینداری خود را بیان میکنیم. نگفتنم نبردرو که رقمای واتساپ ما در روی نوار میبره. اگر یگان تاتون یگان عمود ماشین خانه زمین کوارتیره و عموما چنین مال محصولات برای رکلام کردن داشته باشند، پس صورت و معلوماتش رو در واتساپ ما روان کنید. ان شاء الله در نواری آینده رکلام میکنیم. باقی دوستان عزیز در پانه اعلی باشید، نواری نو 18 کنین. خیر.